Русские девушки, пожалуйста, выходите замуж только за русских парней. Дорогие мои русские девушки, мои конфетки, выходите замуж только за таджика. Ауф! Дар ҳаққи падартон бигом пайвандаҳои твоя мать ҷав дунёра тупи гирифта. Exclusive. Exclusive. Go! Go! Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm Ҳаргиз наёбӣ маро, чӯ биёвӣ пеши маро. I walk around like that nigga. Finger on the trigger. If a nigga wants some smoke, I let it chopper eat his liver. I came with the 38, I'm leaving with a body. If he try me doing sloppy, shooting out the big body. I walk around like that nigga. Сегодня ночью будешь моей. Далеко не пойдешь, это ложью своей. Как я пьян чашей любви твоей. От того разлить не хочу, милая. Я без тебя жить не хочу, милая. Есть не То нигоҳ мекунам, хеле ҳаракатҳои диққатҷалбкунанда мекунед. Махсус ҳамин гуна менишинед, ки шояд мардҳо ба шумо ҷалб шаванд? Масалан? Не, ҳаме мегӯям, ки тилло дар даруни гӯҳ намоён, агар ақалик худ ақалик. Друзья, спонсором сегодняшнего ролика является букмекерская компания 1xBet. Чтобы подобные видео выходили чаще, переходите по ссылке в закрепленном комментарии, регистрируйтесь на сайте и получайте 5000 бонусных рублей по промокоду HAZL. Умедҷон! А, ӯхтам, биё, коро зӯрмӣ? Ако, пӯчоқ қайми, пӯчоқе гифтам монда. Ҳавай пӯчоқи дигар кас гурон бурафт. Чӣ хел дигар кас гурон бурафт? 15 сол боз пӯчоқи шумое ман омда мегифтам ку. Монда даже контрактамо буд ку. Якта мана ҳаққамай пӯчоқи шумое гифтам ба. Ӯхтам, ӯсташ якта пӯчоқ будааст. Якта пӯчоқ? Между прочим, ман пӯчоқчини сол шудагӣ. А манам акҷо донам ин чиз барои ту важный будагише? Ман ҳозир рафта чишми говонба чӣ хел нигоҳ мекунам, ако? Кадом рӯ кади шир меҷӯшам? Шумо рӯма халдида, пуштам код задед. Ӯхтам, ман чо кунам, ки ту аз гуноҳам гузарӣ? Ако, аму қазома бахшид, ман розӣ. Every day I'm shuffling. Почитай до 10 на своем языке. Окей, у меня язык аварский. Ну что, готовы? Цо, киго, лхабо, ункхо, шуго, анкхо, анк, мик, ич, анц. Oh, shit. Зачем над ним издеваться? У него и так нет первого нога. Но вместо того, чтобы поддерживать, издевается над Уфе и бачаи ма гуфт 20 минут мерастам, и бача ки ма куҷо шид? Фе раҳаки бача ма нигаҳ дорам, и бачаи мистери ма куҷо шидака? Уфе фалахбод шидам барои я бачаи. Ай, бачаи ма ин наомаде. Ма 6 содаи паданалат рай тра нигаҳ дорам, ина мераста, ина мераста. Куҷо шиди дар падарат наала? Ту подводити холӣ, ман тура стрелка задам, договор кардем, ки миёй. А бача Тинҷай, радо, тинҷай, ки ҳама додастад? Ин ҳама дабартум, радо, чи э любойш кати гав мезанам. Run. Серия 112 ФБР посещать мекунани темаи ҷурагира. Аҳ. Аҳ. Морам як вақт будем ранги шумо кӯдак, мехондем ранги шумо мактаб, будем чор ҷураи ҷонӣ, ай байни мо биромад ҷураи предатели нонӣ. Чи аҳволи зиндагӣ, ҷуранд ай барои пул мекунад гандагӣ. Як рӯз рафтем ба мошин тамошо, гаи ман кад пурсид моро ҳуҷҷатҳо. Фуромадам. Гуфтам, ки барои мана хостгорӣ меоед, ай хирсандира ғалтидим, дастам шикаст. Худо шифои комил. Раҳмати калон. Ребята, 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 чё за такой человек, я не знаю. Они все говорили, это я плохая девушка. Плохая девочка. آخر شد. سلام علیکم. مهراب چقدر؟ سوزای. اما بچه ها دانی لیوان نه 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 مالدیس ما با شماییم. خدای تعالی کجایت باشه، سلامت باشه، بالای سری فرزنداتون باشه. دولت عیز زیاد کنه تونه. یگان سم روا کنه. فهمیدی؟ ای همه دری در رفت های. بو لغت نگیره. فهمیدی؟ نه. ها؟ ها میمانم ها. بالای سری هزار هزار دلار بالای چی میبرم؟ روغن. کامچاتا. Бирен охи камера кунен, хитона съёмка кунен. Благодаря и хитон бигирен, видео кунен, подписчик ҷамъ кунен. Охи чи рӯи видеои ма хитона хетр мегирен, мошолло мегирен? Э, шағолако, сағирои фач, афтон ранги таи каш я чи катагӣ мекунен. П э майли. Афтата бин, билет одамам ҳам хел мешад, акои шер бинад. Спасибо за просмотр и дальше ба тоҷикӣ мегӯем: подписаться кунед, занҷироқа биҷиқену нарчилика бардорем. 361 волта райдер ванилем подарка да дуруни торта. Басои бузбала баробари гӯш кардани раб наҷум бакала, адреналин дар мағзи сарам баробари задани бигма.